Таваҷҷӯҳ мекунем ба маърифии паҳлавонони шӯҳратёр Саидҷалол Саидов, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, варзишгари хеле маҳбуб ва шӯҳратёри кишвар. Ҳамчунин устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Шакармамад Мирмамадов, намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ҳар ду узви мунтахаби ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистонанд. Барои шоҳҷоиза мукофоти олӣ автомашинаи сабукрави Мерседес Бенз, барои ба даст овардани медали тиллои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ. Ин силсила чорабиниҳои бошукӯҳи идонаи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. Дақиқаи аввали қуввозмоии паҳлавонон инҷо паси сар мегардад. Баъдан Шакармамад Мирмамадов имтиёзи аввалро ситонид, баъдан баҳогузорӣ шуд. Доварон ҳам якдилона инро тасдиқ мекунанд. Дар дақиқаи аввал Шакармамад аллакай афзалии ҳунари худро нишон дод. Бо қомати рост гӯштин мегирад Шакармамад. Ҳар ду ҳам Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд ва Шакармамад Мирмамадов бошад дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар ду давр хеле содиқона мубориза бурд ва воқеан ҳам ҳунараш шоистаи таҳсин буд. Инро дар майдон дубора ин паҳлавон нишон медиҳад. Ва Саидҷалол бошад солиёни дароз дар ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар ҳунарнамоӣ кардааст ва хеле таҷрибаи ғании мусобиқаҳои байналмилалиро ҳам доро мебошад. Огоҳӣ ба Саидҷалол Саидов додам бинобар сабаби аз майдон берун шуданаш. Дақиқаи дуюми рақобати ҳар ду паҳлавони номии мамлакат дар ба даст овардани мукофоти оли шоҳҷоиза ҳамоно идома дорад. Шакармамадов дар сонияи 40 имтиёз ситонид ҳамон баданро. Як усуле ки пешпоро хост, як бисёр ҳам усули дӯстдоштаи Саидҷалол буд ки хуб истифода кунад. Аммо вазни Шакармамадов хеле гарон аст, аз 100 болотар ҳатто. Дақиқаи аввал он ҳаросҳое ки буданд ки бартараф шуд, аммо Саидҷалол бисёр инҷо бо як андешамандона амал мекунад ва Шакармамад Мирмамадов ҳам паҳлавони ҷавон аст, аммо инҷо акнун афзалии худро дар ҳузури мухлисони сершумор нишон дода тавонист. Ба ҳар ду мо ифтихор дорем воқеан, чунки дар арсаи байналмилалӣ ҳамино ҷудои тоҷикро маърифӣ месозанд. 3 дақиқаи рақобати паҳлавонон аллакай паси сар шуд. Ҷоизаи олии мукофоти арзанда автомошинаи сабукрав Мерседес Бенз аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ таъсис дода шудааст, ки ҳоло ҳар ду паҳлавон ҳам бисёр ҷуръат мекунанд, талош доранд, ки ин ҷоизаи олиро, ки мукофоти арзанда аст, ба даст оваранд. Шакар Мамадов дар ин ҷо барои хотимаи марҳилаи асосӣ имконияти бештар дорад, чунки баъдан аллакай имтиёз гирифтааст. Чунин мусобиқаҳо боз ҳам зиёдтар шаванд ва биёед ба ифтихори роҳбарияти федератсияи гӯштингирӣ як қарсак мезанем. Акнун Шакар Мамадов инҷо огоҳӣ мегирад, фикр мекунам. Андаке вақтро кашол дод, ин аз мадди назари довар дур намемонад. Қуввосмоӣ идома меёбад. Шакар Мамадов боз таваҷҷӯҳ мекунад ба ҳамаи идомаи сабқат, ки як дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд ҳар ду. Сайҷалол дигар роҳе надорад, акнун таваккул карда дар самти амалӣ кардани ҳадафи хеш ҳамин ҷо бояд дучанд мубориза барад. Андаке беҳтар шуд ҳунарнамояш. Агар бадан гирад Сайҷалол инҷо боз ҳам ҳар ду ҳам огоҳӣ доранд дар ин ҷараён, аллакай бисёртар мушкил мешавад барои Сайҷалол аниқтараш, ки имтиёзи аввалро то кунун натиҷаеро инҷо баробар накардааст. 30 сонияи дигар қуввааш барои истифодаи ин усул албатта афзалин намекунад. 28, 27. Шакар Мамадов гӯштин намегирад. Ин боз танбеҳ, шояд танбеҳ ӯро бале таҳдид мекунад. 36, 37, 38, 39, 40 сония паси сар шуд аз дақиқаи охирин. Кани Сайҷалол охирин лаҳзае ки охирин имконияте ки дар ин ҷараён андаке барои ҳамон имтиёзи баробарияш қувва камӣ кард. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 ва ҳамин тавр ҳам анҷом ёфт. Мақоми сеюми ифтихорӣ дар рақобати вазни ҷамъи 90 кило ба Муҳаммадбек Фарҳодов аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон насиб гардид. Ҳамчунин ин паҳлавон ба гирифтани мукофоти пулӣ 2000 сомонӣ қадрдонӣ шуд. Сайҷалол Саидов, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, дар ин марҳила ҷои дуюмро ишғол кард ва ҳамчунин аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ ба 5000 сомонӣ боз ҳунараш қадрдонӣ гардид. Шакармамад Мирмамадов, паҳлавони шӯҳратёр, ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар ду давр ҳарифони худро хуб шикаст дод дар Токио, Ҷопон, ва бо ба гирифтани натиҷаи арзанда мукофоти олии автомошинаи сабукрави Мерседес Бенз шарафёб гардид. Ва ғолибонро мо табрик мегӯем ва дӯстони азиз, инҷо гузориши худро Аз ҷараёни рақобати паҳлавонони шӯҳратёри мамлакат аз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ба гӯштини миллӣ ба анҷом мерасонем. Сарафрозу сарбаланд ва пирӯзу комёб бошед. Это не последний, и в дальнейшем будет.